Opel Omega соли баромадаш 10000 агер пасад соли баромад Lexus 300 соли баромадаш 99 сол Nexi соли баромадаш 95 Opel Hatchback соли баромадаш 97 сол Opel Hatchback соли баромадаш. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. раҳмати калон барои шумо бародарон, ба ҳамаи шумо ки бо дастгирии шумо имшаб сабшестаи моро ҳам гирён шид. раҳмати калон барои ҳамаи дастгириётон, барои ҳамаи қатиму ҳастед. ҳазор раҳмати калон бародарон. худованд ҳамата нигаҳдор боша. ва дар видеои имрӯза мошинои арзона иншааллоҳ мо ба навор гирифтагием мошинои арзона. ҳатмон бародарон видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. касоне ки дар канали мо подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва видеоро поделитсия кунанд. худованд нигаҳбонтон боша бародарони азиз. мо боша видеоро сар мекунем. Лагер Passat соли баромадаш 91 сол. Сол баромадаш 91 сол. Сӯзишвориш газ бензин акай? Бензини холӣ. Сӯзишвориш бензини холӣ. Коробка механик, малтафон дора. Пробегаш 3621 82 3682 та простой. Мотор нақша чанд ки яка? 25 таш мега савдо меша. як сола ҳуҷҷат дора. рақамҳои телефон ту чанданд? 903 53 53 53 55. Opel Omega соли баромадаш 10000 газ бензин ака? Бензин. сӯзишвориш бензин. мотор 1.6 ая? мотор 1.6. коробка механик. пробегаш 19053. электропакет. консонерам дора? консонерам доштааст. як капо чавика. консонершам кор мекард. машин возврат кард. мотор. нақша чанд каи? 25 бо муомила ҳаста. рақамҳои телефон ту чанданд? зиёд намедонам. хай браку биёр телефон та. ҳа миёи шумо? 917 58 73 77. касони харидори занг занед бо муомила мешавад. Lexus 300 соли баромадаш 99 сол. американка. американси ая? американка. бепаракитка. сӯзишвориш газ бензин яка? Газ бензин. сӯзишвори газ бензин. ҳамаш кож. Кож не дурун. нам тавис яка як почавика. коробка автомат. консонедро малтавон электропакет. ҳуҷҷато чанд қайган ака? ҳуҷҷато нав ду мошин. нав ду мошин аст кам. ҳа фаҳмо. мотор чанд ай? мотор 3. мотор 3. мотор объем 3 ай 24 клапана. 24 клапана. хитон бародаро ҳам. газ қати 75-80 км мегардад. 75-80 км мегарде ина. мошин. рақамҳои телефон чанд ака? 93. эй нархи чанд ай аввал навад? нархи 42000 ҷои пулгирӣ. ҷои пулгирӣ 42000 ая. рақамҳои телефон 93 536 536 0821 0821. касони харидори занг занед. хитон қатӣ бар акамон чақчақ кунед. мошин Nexi соли баромадаш 95 сол.
сӯзишвориш газ бензин, коробка механик, моторш 1.6, малтафон дора, электропакет, пробегаш 41671 километр гаштагӣ аст. ҳуҷҷатҳо чанд қайдан ака? 1 сола ҳуҷҷат дора. газаш, мотор. нархи чандай? Нархи чандай? 14000 бо муомила мешавад. Рақамҳои телефон чанданд? 911-18-64. касони харидори Nexi марҳамат занг занед, бо муомила мешавад. Opel Hatchback, соли баромадаш 97 сол. сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6 ая? Мотор 1.6 ая? Мотор 1.6. коробка автомат. пробегаш, электропакет, брони машин. Як капочка. И документҳо чанд қайгаанд? 1 сола документ дора. Машин. Мотор. газаш. нархи чанда? Чай бебе киёт? Афиш 40000 мегӯ бо савдо мешавад. Рақамҳои телефонту чанда? Рақамҳои телефон 988 10 00 02. 02. касони хачибе харидани занг занед, бо муомила мешавад. Nexi соли баромадаш 95 сол. сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6 простой. Дискои престижни. Чораш престижни диско. Аха. коробка механик. малтафон дора. пробегаш 251 637. электропакет. ҳуҷҷатҳо чанд қайдан? 4 моҳ ҳуҷҷат дорам. 4 моҳига ҳуҷҷат дора. капочаҳое ки 4 моҳига ҳуҷҷат доштааст. Капоча бардоштам. Ака шавали асма надорӣ? кучколи. Унаш. газаш. мотор. автомат. нархша чанд каи? 13000 мегам бо савдо мест. 13000 мега бо муомила ҳаст. конкретна муомила. рақамҳои телефонту чанда? 985 985 88 988 23 16 57. 23 16 57. касони харидори занг занед, муомила ҳаст. Opel Astra J, соли баромадаш 98 сол. сӯзишвориш газ бензин. мотор 1.6. коробка механик. малтафон дора, кондитсионерам доштааст. простой. ҳуҷҷатҳо чанд қайгаанд? 5 моҳига ҳуҷҷат дора. капоча ӯтака. ҳуиш кагиам. мотор. рақамҳои телефон нархи чанд ака? нархш 38000. 38000 бо муомила ҳаста, савдо мешавад. 9398 9398 1430. ина рақамҳои бародар. касони харидори занг занед, муомила ҳаст. Opel Hatchback
соли баромадаш 92 яка 92 сол сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 коробка механик малтафон дора пробегаш простой ҳуҷҷатҳо чанд қайгашан ака надора ҳуҷҷата ҳуҷҷатҳош бучидагиян газаш چندم ساله؟ 92 нархиш 22000 гуфтаасан бо муомила ҳаст бале бале рақами телефон ту чанд ака 987 89 9087 хачибек касони харидори занг занед муомила ҳаст Opel Sedan соли баромадаш 90 чанд ака 92 сол газ бензин ая сӯзишвориш бензини тоқабд аст мошин балоно коробка механик малтафон дора пробегаш простой این موتور 1.6 حجت تو چند خیگان؟ 7 میگه ها 7 میگه حجت دارم موتور نرخش چند دقیقه؟ 23000 با معامله هست 23000ش میگم معامله با هست رقم تلفن چنده؟ 93 989 46 89